Сокинони Тоҷикистон ҳамагӣ 20 дарсади пулҳои худро дар бонку ташкилотҳои молиявӣ нигоҳ медоштанд. Ин яке аз натиҷаҳои пажӯҳиши иқтисоддонҳои Бонки Ҷаҳонӣ аст, ки вазъи иқтисоди Тоҷикистонро ташхис карданд. Ба эътирофи пажӯҳишгарон, Тоҷикистон яке аз камтарин кишварҳои ҷаҳон аст, ки бештари пулҳо берун аз хазинаву деворҳои бонкҳо нигоҳ дошта мешаванд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров бо натиҷаҳои ин пажӯҳиш ошно шуд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Салом, Абдулло. Бигӯ, ки 20 дарсади пулҳо, ки дар бонкҳо бошанд, боқимондааш дар куҷо аст? Салом. Боқимонда 80 дарсади пулҳоро мардум дар Тоҷикистон бо худ нигоҳ медоранд, Шаҳло. Маъмулан ин кунҷи сандуқ, даруни ҷилди болишт ва ё рафи ҷевонҳо аст. Ба гуфтаи Бонки Ҷаҳонӣ, ин ҳолат аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷомеа бо худ нигоҳ доштани пулро аз амонат гузоштан дар бонкҳо авлотар медонад. Иқтисоддонҳои Бонки Ҷаҳонӣ ба ин хулоса расидаанд, ки мардум дар Тоҷикистон аз хидматрасонии бонкҳо чандон қонеъ нестанд ва аз амон мондани пасандозҳояшон хавф доранд. Ҳамзамон мо низ бо суоли «Пасандозатонро дар куҷо нигоҳ медоред?» ба сокинони шаҳри Душанбе муроҷиат кардем ва чунин посухҳо гирифтем. Пасандоз надорем, пул надорем, дар куҷо монем? Дар бонк мемондам, барои он ки ман ба бонк боварӣ дорам. Дар кадом бонк мемондед шумо? Амонатбонк. Хел дар хона, дигар инҷо, барое ки дар банк буд, то ҳозира гирифта натавонистем. Маоше ки мо мегирем, барои пасандозиам нест. Агар че имрӯз мебинем, ки ина баъзе бонкҳо, ки баъзе мебинем, таҷриба мекунем, ки дар назди бонкҳо зиёд чи навбаторо навбат истодагианд, шикоят мекунанд, ариза менависанд, ки пасандозшона гирифтан наметавонанд. Метарсем, ки агар пулдор шудем, агар пул пайдо бикунем, метарсем, ки дар ягон бонк богузорем. Хуб, мардум пулҳои худро дар бонк намегузоранд, аммо ин чӣ бадӣ дорад, Абдул? Чӣ фарқ дорад, пул дар кунҷи сандуқ хобад ё хазинаи бонк? Бубин, Шаҳло, пул мисли хун аст, ки чархи иқтисодро ба гардиш меорад. Бинобар ин пул бояд ҳамеша дар гардиш бошад, на ин ки кунҷи сандуқ бихобад. Аммо мардум ба бонкҳо ки бовар надоранд, сандуқро авлотар медонанд. Вале ин дар маҷмӯъ барои рушди иқтисоди кишвар хуб нест, чун пул гардиш нахӯрад, суръати рушди иқтисод кунд мешавад. Бинобар ин иқтисоддонҳо ба ҳукумати Тоҷикистон машварат медиҳанд, ки талош кунад дубора боварии мардумро ба бонкҳо ба даст орад, то ки мардум амонатҳои худро дар бонкҳо гузоранд ва ин пул гардиш хӯрад. Айни ҳол, тавре гуфтем, 80 дарсади пулҳои дар Тоҷикистон бударо мардум бо худ нигоҳ медоранд ва танҳо 20 дарсадашро дар бонкҳо гузоштаанд. Хуб, бо таваҷҷӯҳ ба он ки иқтисоддонҳо мегӯянд, дар 2 даҳсолаи ахир бонкҳои Тоҷикистон ду дафъа амонатдоронро фиреб доданд, ба даст овардани эътимоди онҳо кори осон нахоҳад буд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат.